من فرزانه کریمова در نمود ورزش باکس مشق میکنم. جایزه‌دار چمپیونات آسیا و 7 کراته قهرمان تاجیکستان می باشم. ساعت تمرینی من از 5:30 سر می شود. آمده در نزد دریای دوشنبه تمرین خودم را می گذرانم تا ساعت 6:30. тавre қаҳрамони барнома зикр намуд, ӯро мебояд то соати 6:30 тамринҳои пагоҳи рӯзиашро ба анҷом расонда дар хона шавад, то ба фарзандон наҳорӣ омода намояд. зеро то соати 8 фарзандонро мебояд дар боғча бошанду худаш тавре гуфтем дар соати 7:30 дар ҷои кор. халиҷон, хе бачаҷон. Хезем бачаҷон, дастро намешӯем, садик мерем. Хезем. Биё халиҷон. чуноне ки шумо дидед, машқи пагоҳи рӯзии мо ба анҷом расид ва қувваи имрӯзаи мо сарв шуд. Мо бояд қувваамонро барқарор кунем. хӯроки субҳонаи мо иборат аз буғори, пиёз, помидор. акун мушоҳида кунед тарзи тайёр карданашро. مامون جان، خالی جان، تست میخوریم بچه‌م ثابت میریم خب؟ بیا بچه جان، گیریم. آمینه جان. کجا میریم از خالی جان؟ آفرین. آمینه جان از میخوریم با کجا میریم؟ با بخچه. آفرین. تست از میخوریم میریم بخچه میریم. چنانه که شما میبینید ما حاضر از خانه آمده لباسهای جنسی خود را پوشیده از سرداران خود دستورالعمل میگیریم و ما حاضر آمادگی به درس تیار شده است. ҳар субҳ қабл аз оғози кор ва қабул намудани минтақаи муҳофизатӣ аввал дарсҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад ва ба касе иҷозат дода намешавад ки аз дарси омӯзишӣ ақиб монад. аслан дар дарс ба муҳофизон вазифаҳои бардошт доштаашон ва кадом корҳо дар рӯзи навбатдориашон мебояд иҷро шавад фаҳмонида мешавад.
باید میرم هوا، باید اندازگی، باید خوشرویی با شما. баъд аз иштирок дар дарс қаҳрамони барнома Фарзона Каримова бо ҳамкасбон барои сафарроӣ ва қабули минтақаи муҳофизатӣ рафт. дар ин ҷо лозим буд муҳофизон аз вазъи саломатии худ ба ҳайати роҳбарикунанда маълумот бидиҳанд ва минтақаи муҳофизатиро қабул намоянд. Тайёри чӣ саломатиё? Ҳама хуб? Хизматҳои имрӯз пеш бурда метавонед? Хуб, беҳтарин. Имрӯзина фаъолияти мо ҳамчун албатта ин аввалин дараҷа оиди техникаи бехатарӣ ҳангоми қабули дидбонгоҳҳо, баъдан оиди сару либоси худи шумо, оиди бонги хатар дар иншоот ва муомилаи хуб хуш бо шаҳрвандон, яъне бо мизоҷони воридшуда ба маркази савдои Душанбе мо. Каримова Фарзона, имрӯз шумо дар даромадгоҳи асосӣ фаъолиятро шурӯъ менамоед. барои ҳамин супоришҳои ҳамарӯзаро худтон хуб медонед. аввалаш ин даромади ҳар як мизоҷон бо ниқоби тиббӣ. баъдан хушмуомилагию хушрафториро аз хотир набароред. ин аввалин дараҷа кори мо аст. шиёри мо чист? Забони мо? Бале. Фақат хушмуомилагӣ, хушрафторӣ, хушгуфторӣ ва чуноне ки шумо мебинед, ман пости муайян шудаи ман 7-ум пост мебошад. ҳоло мо мебинем ки дар он ҷо мо чӣ хел хизмат мекунем, ба шумо пешкаш мекунем. даромадгоҳи марказӣ ҷои адои вазифаи имрӯзаи Фарзона гардид. аз рӯи қоида ӯро мебояд қабл аз қабули минтақаи муҳофизатӣ аввал атрофро аз назар бигузаронад ва баъдан минтақаро қабул намояд. имрӯза посте ки ман қабул кардам, ман бояд бинам ки ягон ҷо шикаст рех набошад ва бо ҳамроҳе ки шабона постро қабул кардааст, ман аз ин бояд ҳама ҷоро назорат карда бе ягон камбудӣ аз назар бояд гузаронем. марказ алоқада дидбонгоҳи 7-ро қабул кардем, ба ягон камбудӣ таҳти назорат қарор дорад. раҳмат барори то. салому алайкум. марамат. салому алайкум. برادر مسکن خود را بشه شما را کنید مرامت. чун имрӯзҳо пӯшидани ниқоб ба ҳамагон шарт ва зарур аст, Фарзонаро мебояд дар вақти адои вазифа ба масъалаи мазкур диққати хоса бидиҳад. ҳамин тавр кори Фарзона Каримова, варзишгари намуди варзиши бокс, то бегоҳ аниқтараш соати 20 шом ҷараён мегирад. соат 20 шом аз рӯи нақша ман кори имрӯзаи худамро бе ягон камбудӣ ба анҷом расондам. соати 20:30 ман бояд дар толори варзишӣ бошам.
соат 23 вақти тамрини Фарзона фаро расид. бо сабаби дар ҳолати карантинӣ будани бештари толорҳо ва ҳифзи саломатӣ, Фарзона бо мураббӣ ба таври инфиродӣ тамрин менамоянд. Сар кун. О, да. Тана дазам. Прямой уклон снизу джигар, джигар. О, джигар. О, боя. О, нормально. Акун. Прямой боковой. О. Дур парту даста, дур, дур. Боковой дороз кун, дороз. Вот так, дуртар, бо дуртар. Акун, нигов. Як дур, қадам пас, дасти росо. Харакат, тана, тана, исы, вот, исы, вот, нигоку, уклон, уклон, вот так, нигоку даста, исы бил, вот, нирок, нирок, нигоку, исы, пушти мион гза, пушти мион, вот так, вот так, давай, давай, даста джам, джам, нигоку, вот, нигоку, вот так, чап. Вот так, дуртар. Дуртар рисов. Пой. Пой да харакат. Бо. қаҳрамони барнома вақтро барои тамринҳои худ 1 соат ҷудо намудааст. Аз ин рӯ истироҳаташ ҳангоми тамрин хеле кам ба назар мерасид. дар баробари ба анҷом расидани як амали варзишӣ дарҳол бо мураббиаш Мансур Муҳиддинов, ки тӯли 13 сол ба ӯ ин риштаи варзишро меомӯзонад, ба тамрини дигар амалҳо мепардозад. хулас, барои муваффақ шудан ин гуна бояд заҳмат кашид. Ҳаракат мекунӣ, чилнокда. Омадӣ, задӣ. Снаряд то хурдеса бо дуюм дафъа гавзон, як бор дасти розан, як бор дасти чап. Яки то хурд, бо дигар зарба кати истодуш кун. Майли? И яктаи кун, яктаи. Зан. Во. Во, во, дам хе истод кун. Во, во. Во. И почакати бро, почакати бро. Во. Но. Офарин. Во. Во, рубаруаш. Во, во, зарба кати истод кун. Во. Ана омад, зан. Во. Сари пой кор мекунӣ, чилнок, чилнок, масофаи дур, сар кун. Даста бардо. О. Дуюм даста. О. уклон кати дро. Дуруст, дуруст. Ишкам кала, о. Аку масофаи миёна, ҷод дабес, ай ҷод. Аҳа. Масофаи наздик, да. Во. Дасто ҷамтар. Ай наздики кор ку, во. Ҷамтар. Во, сари ҳимоя кор ку, Во, тасаввур ку задестан, во. Так, блок, нерок. О. И сар кун кора, сар кун. Взрыв, да, бо. Астана бакала. Сар кун. О, так, теста. Почада кор кун. Масофаи дур. Даста ҷам. О, бо, ҷам кун. О, так. Оринҷо маҳкам. О, так. Бо, парто.
Бо, даст пеш. Ишкам кала. Стоп. Все, бас, бефарашит уже. Як, д, се. То охира. Вот так. То охира. Парто. Бо. Стоп. از روی نقشه بعد از کار باید من تمرین میکردم. شما چنانه که دیدید تمرین من به آخر رسید. در این برابر فعالیت امروزه من به پایان رسید.